ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷей. Айни замон дар колхози Россия қарор дорем, ноҳияи Фирдавсӣ. Аз ин тараф роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, дар инҷо бошад дарвозаи колхози Россия, чойхонаи Самарқанд ва аз ин тараф южнӣ. Хонаи имрӯзамон дар 5-ум ошёнаи мана ҳамин бинои 9 ошёнага ҷойгир аст. инҷо дӯстони азиз, сохмони як раҳи бузург рафта истодааст. раҳи зебо мешавад. айни замон сохмон идома дорад. марҳамат, бисёр бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 76 метри квадратӣ дар 5-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошёна иборат аст. назди роҳи калонда ҷойгир аст дӯстони азиз. рӯ парӯи пештара ресторани Самарқанд. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ, прихожа, коридор, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, балкони дароз дорад, ошхона яъне кухни, ҳамом, ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад дӯстони азиз. дар минтақаи хуб ҷойгир аст. соли 2025 роҳи ҳамин минтақаро бояд бениҳоят як роҳи бузургкунанд. то ҳамин 2025 бояд сохмони роҳ ба этмом расад. ман ҳамин роҳ дӯстони азиз дар бари бино воинский част аст ва ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст, аз ҷумла мактаб, садик ва дигар чизҳои даркорӣ. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. масоҳати хона калон аст. 76 метри квадратӣ барои духонага бениҳоят хуб аст. ва дар инҷо як балкони дароз дӯстони азиз трезаям дорад. мана ҳамин роҳ дӯстони гиромӣ бениҳоят бояд роҳи бузург шавад, роҳи калон бо эстакадаҳо то дарвозаи Ленинский района меравад, яъне то дарвозаи ноҳияи Рудакӣ. ин бошад ошхона, кухни, гарнитур, яхдон, плита, витишка ҳамаш меистад. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. фишори обам баланд мебошад. чӣ хеле дидем, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. мана ҳамин минтақа. ҳамом ва ҳоҷатхона. нархи хона бошад 520 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор монба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.